سه مансабдори амрико дар суҳбат бо хабаргузории NBC гуфтаанд ки тибқи иттилое ки онҳо дастрас намуданд, ҳамза бин Лодин, писари поягузори шабакаи террористии Ал-Қоида Усома бин Лодин дар қайди ҳаёт нест. ин мансабдорон тафсилот надоданд ки ҳамза бин Лодин кай ва дар куҷо ба ҳалокат расида ва оё амрико дар марги ӯ нақше дорад ё не. дар ин бора хабарнигорон аз қасри сафед ва президенти амрико Дональд Трамп суол карданд, аммо тафсилот дастрас нашуд. ба навиштаи пажӯҳишгоҳи амрикоӣ Брукингс, ҳамза бин Лодин тахминан 30 сола буда қабл аз ҳамлаҳои 11 сентябри соли 2001 дар афғонистон будааст. баъд аз оғози амалиёти эътилофи байналмилалии зери раҳбарии амрико, ҳамза муддате дар канори падараш дар покистон ба сар бурдааст. ба қавли хабарнигори Reuters, моҳи майи соли 2011 вақте нирӯҳои амрико Усома бин Лодинро дар покистон ба қатл расонданд, ҳамза дар ҳабси хонагӣ дар Эрон қарор дошт. бар пояи асноде ки аз манзили Усома бин Лодин ёфт шуд, ёварони раҳбари пешини шабакаи даҳшатафкан сай карданд ҳамза ва Усома бин Лодинро ба ҳам оранд. соли 2017 департаменти давлатии амрико ӯро дар рӯйхати саросарии террористон шомил намуд, зеро ҳамза ба амалҳои террористӣ дар кишварҳои ғарбӣ даъват намуда таҳдид карда буд ки аз амрико барои куштори падараш қасос хоҳад гирифт. ӯ гуфта буд ки амрикоиҳоро берун аз хоки ин кишвар ҳам ҳадаф қарор медиҳад. он замон ҳамза қавмҳои арабиро ба мубориза бар зидди Арабистони Саудӣ низ даъват карда буд. департаменти давлатии амрико ҳамзаро раҳбари калидии Ал-Қоида унвон дода барои маълумот дар бораи макони будубоши ӯ $1 миллион ҷоиза ваъда дода буд. моҳи марти имсол Арабистони Саудӣ хабар дод ки моҳи ноябри соли 2018 бо амри подшоҳ ҳамза бин Лодин аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум шуд.